дастаи Истиқлоли Душанбе ба бозии нахустини гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бар муқобили тими футболи Ал-Дуҳайли Қатар омодагӣ мегирад. Қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси тоҷик Игор Черевченко марҳилаи омодагиро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе анҷом медиҳад. Ёдовор мешавем, ки санаи 19 сентябр соати 21 дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ даври аввали марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё миёни дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Ал-Дуҳайли Қатар баргузор хоҳад шуд. Дар робита ба бозии аввал байни дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Ал-Дуҳайли Қатар имрӯз дар маҷлисгоҳи варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе нишасти хабарӣ бо иштироки сармураббиёни даста ва намояндагони васоити ахбори омма сурат хоҳад гирифт. Ин нишасти хабарӣ соати 18 оғоз хоҳад шуд. Первая игра, смотрели Катар уже, игры. Это очень хорошая команда, высокого уровня. Вот она не зря в Катаре всегда борется только за первые места. Вот, так что игра такая будет хорошая. И надо серьезно к этой игре подготовиться. Но это уже как бы от каждого футболиста индивидуально зависит. На кого-то это может давить, кто-то наоборот любит играть при полном стадионе. Но мы будем с ними разговаривать, еще есть до игры 3 дня. Вот. Но тут большое количество футболистов, которые играли при полных стадионах, тоже и за сборную, и там, финал АФК. Так что я думаю, для них это не должно быть проблемой какой-то. Для молодых может быть, да. Но для опытных, я думаю, это не проблема, это наоборот как бы подстегивает. Каждый хочет играть свою лучшую игру, чтобы каждый болельщик, выходя со стадиона, только говорил хорошие слова об этом игроке, вот, чтобы он запомнился болельщиком своей игрой. бояд бигӯем, ки тибқи натиҷаи қуръакашии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё 2023-2024 қаҳрамони Тоҷикистон Истиқлол дар гурӯҳи Э ҷойгир шуд. Рақибони Истиқлол дастаҳои футболи Персеполиси Эрон, Ал-Дуҳайли Қатар ва Ал-Насри Арабистони Саудӣ гардид. маҳз тавассути ҳунарнамоӣ ва натиҷаи дилхоҳи нишондодаи Истиқлол акнун ба Тоҷикистон дастаҳои футболи маъруфи қора ташриф хоҳанд овард. ҳайати футболбозон ва ситоди мураббиёни дастаи Истиқлол умед бар он доранд, ки дар назди мухлисони бешумори худ метавонанд бар муқобили Ал-Дуҳайл натиҷаи дилхоҳ нишон бидиҳанд. новаста аз он, ки дар гурӯҳи бисёр ҳам мушкил қарор доранд, ҳайати мураббиёну футболбозон умед бар он доранд, ки дар ин гурӯҳ натиҷаи дилхоҳ нишон дода бар муқобили дастаҳои пурқувват бозии хуби худро нишон медиҳанд.